ҳукумати Ӯзбекистон дар муборизаи худ бо ислом дар паси мазҳаби ҳанафӣ пинҳон мешавад. аз боло ба мо супориш доданд, ки дар ин мавзӯъ муҳокимаҳои фаҳмондадиҳӣ ташкил намоем. ман ба шумо мегӯям, ки ҳама бояд мазҳаби эътирофшудаи ҳанафиро риоя кунанд. агар шумо ба хубӣ дарк накунед, пас онҳо шуморо бо роҳи бад мефаҳмонанд. шумо дар ҷойҳое хоҳед шуд, ки дар он ҷо шароити гузоштани намоз надорад ва умуман ба намозгузорӣ иҷозат намедиҳанд. иброз дошт дар хутбааш имоми масҷид Исҳоқ Муҳаммад. Men unaqa deyotganim yo'q. Men sizlarni qo'llab qolaman. Lekin joyizga. Biz imom xatiblarga topshiriq bo'lyapti, imomlar. айни замон дар тамоми масҷидҳо назорати видеоӣ бурда мешавад. ба мо гуфтанд, агар касе ба пайравии мазҳаби суннатии ҳанафӣ дар кишвари мо розӣ шудан нахоҳад, барои гузаронидани намоз эътироз дошта бошад, пас мо бо онҳо сару кор хоҳем кард ва ин таҳдид нест. ҳар коре ки шумо дар масҷид мекунед ва мегӯед, зери назорат аст, гуфт имом. имом ҳамаи намозгузоронро ҳушдор дод, ки ин талаботи роҳбарияти олии ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошад. инчунин нусхаи ҳуҷҷати дахлдорӣ, ки қарори ҳукуматро дар бар мегирад, дар бахши фейсбуки Ӯзбекистон паҳн гардид. бояд қайд кард, ки мақомоти Тоҷикистон низ услуби ҳаммонандро истифода мебарад, ки пас аз эълони соли 2009 ҳамчун соли имоми Абу Ҳанифа, режими кунунии муборизаро алайҳи ҳама намуди зуҳуроти ислом тақвият бахшидааст, ки падидаи мазкур то ба имрӯз идома дорад.